Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзои ангур ва буғ. Имрӯз 28 октябри соли 2023 бошад ва мо қарор дорем дар хонаи бародарамон Азим дар сари дарсархон шиштем. Худо хоҳад мо ҳозир ҳамин аз заъфарон як чой дам мекунем. Ман ин гули заъфарон буд, ман ин гулаш, ман ин риштачае ки истифода бурда мешавад. Мо ҳамин қадаракашон мегирем, дар ҳамин чойник мепартоем ва оби ҷӯшомадаги қатӣ оби ҷӯшомадаги мерезем. Оби ҷӯшомадаги аллакай зардтар шуд. Мана як чойник дам кардем. ин бояд камтар истад. зард шудагиш маълуме? Заб зард шуд. ин ба гумон мо бисёртар партофтем. Зиёд партофтем, бисёри баъд партофтем. Мо бисёр партофтем, мана чойи заъфарони мо тайёр шуд. Хай бо мо аз болои ин об мерезем. Дидед? Мана чойи заъфарон. ин камтар бояд истад, як 5 дақиқа бояд истад? Не, ҳам 2 дақиқа 3 дақиқа басанда аст. 2-3 дақиқа бо мо об резем ки вай сала ғавстар шуд, на? Мана чойи заъфарони мо. Мана шапаракам давида омад, диде? инам шапаракон нағз мебинан ҳамина омад. Мана ку мо иро мепӯшонему. Чойи мо тайёр шуд. Кани? Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. беҳтарин чой. ин чой фоида дорад. Бале. Организмда фоида дорад. Яъне ки агар шумо дар хонаатон аз ҳамин пиёз ҳамин 100 дона шинонед, 10 грамак гиред, агар барои шумо ба гумонам ки 1 сол баъс аст ки чойи заъфарон хӯред ва ба саломатии шумо ин фоида дорад заъфарон. ман салакак заъфароншо бисёр партофтам, зарди бад шуд. бениҳоят зур, бениҳоят нағз заъфарони басифат. ҳамдиёрони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳаракат кунед баъд аз 2-3 сол. мана акай додараки мо Азимҷон зиёд ки кард, пиёзашро харидорӣ кунед ё ки аз дигар ҷо дастрас кунед. Афғонистон дорад, Эрон дорад, Европа дорад. шинонеду чойи фоиданокро истифода баред. ҳамдиёрони азиз, мана ин чойи заъфарон. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.